салом мухлисони канали мошинҳои фурӯшӣ. Бо як навори нави мошинҳои фурӯшӣ дар хизмати шумо. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. дӯстон, курс баробар аст 1000 рубл ва 137 сомон. мо мегузарем ба навори имрӯза. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. ваз 2110, соли бароишаш 2010, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. нархш бошад 9000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 64000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. Hyundai Tucson, соли бароишаш 2006, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 63000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 453000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. занг занед, савдо кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2112, соли бароишаш 2001, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. нархш бошад 10000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 71000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2115, соли бароишаш 2004, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷайҳун. нархш бошад 13000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 93000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2106, соли бароишаш 1988, объем мотор 1.3, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 10000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 71000 рубл. мошин ҳуҷҷати солона надорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 21099, соли бароишаш 1998, объем мотор 0.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Муминобод. нархш бошад 6000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 43000 рубл. соҳиби мошин мега ҳуҷҷати солонаш вуҷуд дорад. агар харидори конкрета занг занам. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2107, соли бароишаш 2005, объем мотор 1.7, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 129000 рубл. мошин 100%, ягон проблема надорад. гидравлик, рул, старт-стоп, мотор, инжектор, документош 1 сола, аккумулятор нав. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. Nexi Daewoo, соли бароишаш 1994, объем мотор 0.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуросон. нархш бошад 20000 сомон ки ба курси имрӯза гардонем 143000 рубл. соҳиби мошин мега мотор, инжектор, документош то моҳи октябрай ба мошини Opel Alish мешавад ё 07 хатӣ. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2107, соли бароишаш 2004, объем мотор 1.5,
сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. Нақш боша 15 000 сомон ки ба курси имзо гардонем 107 000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд документош то моҳи сентябри соли 2021 фақат харидори аниқ занг бизанам. Ягон ҷош задагӣ нест. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатӣ Nexi Daewoo дар кузови хачибек. соли барои 6995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Нав. нақш боша 18 000 сомон ки ба курси имзо гардонем 129 000 сомон. соҳиби мошин мегӯяд 4 баллон нав, салонош чихораи нав, паталок барҳои даро нав, аккумулятор нав, германский мотор 1.6 простой, состояниш хуб. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини обатӣ ВАЗ 2107, соли барои 6998, объем мотор 1.3, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исаравшан. нақш бошад 12 000 сомон ки ба курси имзо гардонем 86 000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд 4 баллон нав, ходовои нав, мотор 100%, савдо дар пеши мошин. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.